میگویم که با یک مرد 40 هنر کم است. قهرمان برنامه نوبتی ما مرد نیست، زن است، اما 40 هنر دارد. سلام علیکم تماشاگران عزیز و هواداران همیشگی برنامه‌های شبکه بهارستان. برنامه نوبتی در مهمانی تلویزیون بهارستان است منظور شما و از فرصت مناسب استفاده برده سال نو میلادی 2024 رو به خانوادگان هر کدام شما صمیمانه تبریک و مبارک باد میگم. ما اهل ایجاد، تنسیتی، خانه آباد و خوشروزگاری شما رو تمنا داریم. تماشاگران عزیز، چهره نوبتی برنامه ما هم به شما و هم به اشتراکچیان برنامه ما آشنا است و فکر میکنم که البته صمیمانه منتظر دیدار قهرمان برنامه نوبتی ما هستید. من دعوت میکنم بر روی صحنه زیر کفگویی های همین اشتراکچیان هنرپیشه و روزنامه‌نگاری موفق تخمینه رجبова مرا استقبال میگیریم. سلام علیکم. خوش آمدید به برنامه در مهمانی. تشکر جد. السلام علیکم. السلام علیکم. سلامت باشین. اطمینان دارم که البته با شما یک صحبت بسیار جالب داریم. صحبت کشاد، روشن، صحبت آزاد. بله. و من قبل از همه از نام کلی کارمندان تلویزیون بهارستان، تماشابینان، اشتراکچیان شما رو با سال نو میلادی تبریک و مبارک باد میگم. دیگزار همیشه همیگونه جوان بمونید. تشکر زیاد. تشکر. یاد کردم تلویزیون رو یاد کردم. همین اتمسفر رو یاد کردم. محیط رو. بله. سلامت باشید. خوش آمدید. بار دیگر مرحمت می‌نشیم صحبت رو ادامه میدهیم. تماشابینان عزیز، ما بعد از چند لحظه میگذاریم با قسمت سوال و جواب با شبکه بهارستان میمونیم. من میخواستم سر اول از شما پرسان شوم که شما در سه سمت فعالیت میکنید. بله. هم روزنامه‌نگار هستید، هم هنرپیشه هستید، هم کارگردان. بله. در سه سمت فعالیت کردن دشوار نیست برای شما؟ نوروز جان کمی شما رو اصلاح میکنم. الکی روزنامه‌نگاری در حیات من وجود ندارد، یعنی که این چیزی گذشته است الکی. لیکن شکر که از همین سر شد، آغاز شد و تخمینه رجب رو از روزنامه‌نگاری شناختند، از نطاقی. امروز هنرپیشگی و کارگردانی ادامه دارد. برای چی روزنامه‌نگاری رو شما یک طرف موندید؟ برای چی؟ برای که حس میکردم که در وجود من یک ولکان نشستگی است که میخواهد بیرون برد. یعنی که استعداد همین گونه هست که پتانسیل همین گونه است که میخواهی از این زیادتر کنی، اما روزنامه‌نگاری یک چیزی کمی محدود است و برای همین خاطر وقتی که من حس کردم که من از این زیادتر کرده میتوانم، برای چی نه؟ بله. سنجیدن در کار است. سنجیدم، از دستم آمد، دوام دادم در کار. بهترین. چند مدت می شود که بار در یگان برنامه روی نبودید؟ آخرین بار در خود تلویزیون همون برنامه سال 2019 بردگیم است. تمام. یعنی که تمام بعد همون گفتم که زیر اومدم همین محیط رو دیدم، همین قدر یاد کردم. یا به هر حال یک وای هست که خیر خاطره هست، آتشک خاطره هست. انا کنون از فرصت استفاده میبریم. حالا رشته سخن رو به شما میدهیم. بیاید یک قسمتی کوتاهی برنامه رو شما شروع بکنید. شاید نمیدونم از همون برنامه نویده که شما هر شام پیشنهاد میکردید، شاید نمیدونم از کدام یک عموما شاید در همین برنامه شما رشته سخن رو یک چند لحظه بعد از خود میگیرید و بار دیگر از نزدیک ما شناس میشیم با هنر رویگی شما. تشکر زیاد. خوب شما به من فرصت دادید. من از همون نطاقی هم یاد کردم و همون سلام علیکم رو میگویم. بیاید برنامه رو از نو شروع میکنیم. میخوایم برنامه رو از نو شروع میکنیم. همین جمله استیم. خب تماشاگران عزیز، این لحظه برنامه نوبتی در مهمانی تلویزیون بهارستان رو تخمینه بانو شروع میکنن. یک کف میکوبیم اول، بعد تخمینه سخن میکنن. مرحمت. یک کف. السلام علیکم مهمانان، دوستان و تماشابینان عزیز، گرامی قدر، ارجمند. امروز در این صحنه ما یک مهمان داریم. مهمان خیلی عالی قدر، نوروز جان که برنده تلویزیون بهارستان هستند. و نگفته نماند که همین چنین طلبه های مکتب آمدگی هستند که شما را دستگیری کنند و در برنامه ما اشتراک صمیمی کنند. سلامت باشید. باقی کفایه. از دعوتتون بسیار شدم. تشکر. کوشش میکنیم که با شما یک صحبت جالب داشته باشیم. تشکر که ما رو با برنامه خود دعوت نمودید و تشکر که این لحظه مهمانی ما هستید. سلامت باشید. خب بهترین این لحظه این خوانندگانی که در استودیوی ما هستن سوال‌های بسیار جالب آماده کردن برای شما. من فکر میکنم که البته با سوال‌هایشون پاسخ‌های دقیق خواهیم گفت. البته. اپای تخمینه شما هر صبح از خواب چگونه میخیزید؟
چون همیشه در تلفن من زنگ موندگی است به ساعتی معین. البته که خستم از خواب، چنانی که میدونید من طفل مایده دارم، خالی جانی 3 ساله. خالی جان برابر مادر مثل خروسی سحر میخزد. من دائما میخندم، میگم خود تو کجا میخزی، تو خواب رو. خب همین گونه صبح ما آغاز مییابد. وقتی که ما خور بودیم برآوردیم مادرمون از خواب میخواستیم، بعد میگفتم این سخن، آخه من بر جای شما باشم خواب میخوام، چی در دارین؟ اوه خواب روید، چی در داره؟ بعد واقعا وقتی که کمتر بزرگتر شدیم و با مشکل‌های زندگی و با کار مثلا بند شدیم، حالا اون روزها رو دیگه یاد میکنیم. از خواب سیر نمیکنیم. حالا اون روزها رو یاد میکنیم. سلامت باشین. تشکر برای شما. سوالی نوبتی رو میشنویم. باز کی سوال داره؟ السلام اپای تخمینا، شما در اوله ژورنالیست تولد شدید؟ و علیکم السلام خواهر مهربان. مادر من دکتر هستند، پدرم باشد اقتصادچی. یعنی در اوله ما عموما ژورنالیست نیست. من یکم شخصی که در اوله عموما به صنعت دست موندم، پا گذاشتم. و واقعا هم امیگونه هست. ببینید که در اوله که عموما از صنعت معلومات ندارن، اما نفری به دنیا می آید که یک سمت دیگر را دوست می دارد و انتخاب می کند. بسیاری از پدر و مادران از انتخاب همین سمت مخصوصا دختران را اجازه نمی دهند. وقتی که از اولاد یک گونه صنعتکار برآمد، بسیار هم برای خودشان جالب بود. حیرت به ماندن که ما نداریم نه ژورنالیست نه یگون اکتریسا، یعنی که هنرمند. چگونه شد؟ خیر شد. انا بعد از اون که شما از این اوله همچون هنرمند، همچون صنعتکار، همچون راوی یعنی نام برآوردید، بعد از شما جانی شما تومیریست که با تلویزیون باورستان همکاری دارد در برنامه اطلاعاتی خبر. خب قدم مونده برندگی میکند، ولی آیسته آیسته از پشت شما بله بخاله راه شدین شما با دیگر نزدیکانتان و اونها نیست آیسته آیسته موفق شده است. سلامت باشین. سوال دیگر رو میشنویم. باز کی؟ آیا شما در خردی به باغچه رفتید؟ و علیکم السلام دادر جان. بله من یاد دارم، حتی همون لحظه هایی که به باغچه می رفتم. بسیار دوره خوب بود. ما کو باغچه‌مون در دوره شوروی بود. بله درست است. خب خیلی خوب بود. حاضر هم باغچه خوب است. من یاد دارم، البته می رفتم. سلام باشه. اگه خاطره هست از اون لحظه ها؟ هست. من همینقدر خاطره های شیرین دارم. یاد دارم که چه خیلی مادرم برایم کورتای سالنوی آماده میکرد و اون لحظه گیرلنده بود، آن میدوختن و اگر یاد داشته باشید بازیچه های شیشگی بود، اونها مایده کرده بر روی همون کارو نیولی باس میپاشیدن که یلاق کند. بسیار لحظه های شیرین دارم. سلام باشید. بهترین. خب مرحمت شما. شما در کودکی اینجیق بودید؟ اینجیق؟ چه سوالی زور. سلام خواهر جان. مادرم نقل میکند که ارکه بودی. یک دختر بودم طول 13 سال پس بعد یک خواهرچه‌داری دیگر شدم و همین 13 سال یگانه دختر، یعنی اکا داشتم، یک بچه یک دختر بودیم، اما ارکچه بودم. بعد ارکگی تمام شد، خواهرچم تولد شد. سلام باشید. در یک برنامه سالنامه که چند سال قبل شما در اونجا راوی بودید، هنرمندان رو میترسونیدید. راست. همراه طلب شد. ولی اگر مثلا در حالت برنامه مبادا یگون صدا است، مبادا نمیدونم شما رو اگر ما ترسونیم، شما میترسید خودتون؟ خب ما با فکرم ها. امین همین من گفتم که یگون وقتی همین بر میگردد، یعنی که اینقدر ما همونجا شوخی کردیم، هزل کردیم، ترسوندیم نفرای آدمای، حالی بینیده یگون کس همین چیزا به سر من میترسونه. از چی میترسید؟ نه من عموما نمیترسم، یعنی که وقتی که یک چی روح میدهد همه انسان یک میگوید ده این خیلی ده میگونه. سلامت باشه. تشکر برای شما. لیکن ما نمیترسونیم و سوال‌های زیاد پیشنهاد میکنیم. مایل باشد. سلام باشه. باز کی سوال دارد؟ سیری شما در چیست که شما خیلی جوان و زیبا میباشید؟ و علیکم السلام خواهر جان. تشکر برای سوال. خب سیر در چی است؟ غذای درست خوردن. البته من وقتی که صبح میخیزم یکم کاری که من میکنم آب شیراگرم 250 میلی لیتر آب شیراگرم اول ویم می نوشم، بعدا یگان کارهایم میکنم و بعدا غذای یعنی صبحانه میخورم، نهاری میخورم. اگر که پوستی رویم را گویید، همیشه همین من یاد دارم، من چنین شما بودم، بعد مادرم در دستم کرم دادن، گفتن که بچم اکنون تو کلان شدی، پوستی رویت کم کم خشک می شود، هر لحظه ای که پوستی رویت با آب رسد همین محلول رو در رویت کن. همین گونه تا حاضر که اگر من برویم آب زنم
ҳатман баъди хушк кардан як маҳлулро мекунам ва ин ҳам рӯйро ҷавон нигоҳ медорад. ҷавон нигоҳ медорад. Салом бошед. Яъне сирри ҷавонӣ шумо дар ҳамин аст. ғизои дуруст, об, маҳлул. Яъне на он қадар маҳсулотое ки нархаш гарон аст. Бале. Оби табиӣ худамон. Наврӯзҷон, аз ёдам рафт. Хуб, тамрин, яъне тамрин, варзиш. Албатта, варзиш албатта. Ҳамеша, ҳамин чанд соле ки худам ёд дорам, ҳамеша як ҳафта як бор, ду бор, се бор тамрин меравам. Варзиш. Саломат бошед. Ташаккур. барои худатон як қарсак мезанед. ман мехоҳам атрофи филмҳо якам суҳбат дошта бошем. Шумо ҳамкорӣ мекунед бисёртар бо субтинамо, умуман тоҷикфилм ва филмҳои хориҷӣ ҳам аст. албатта инҷо суолҳо ҳастанд. ба тараму ман мехоҳам чизи дигарро пурсам. дар филми Паймон мо як ҳолатеро мушоҳида карда будем ки шумо бо Муҳиддин Музаффаров, коргардони ин филм, муноқиша кардед. Бале. ҳангоми сабти филм саҳнаро тарк кардед ва намедонам як чанд муддат ба қавли гуфтугӯ миёни шумо ва коргардони ин филм рух дода буд. Чӣ гуна ба созиш омадед шумо? Савол аҷоиб аст. Нигоҳ кунед, вақте ки мо ҳамунҷо дар рӯи саҳна баҳс кардем, баҳс сари кадом мавзӯъ буд? баҳс сари ҳамин мавзӯе буд ки Муҳиддин мехост ки чанд намуд эмоцияи маро ҷамъ кунад дар рафти бозӣ ва вақте ки монтаж мекунад, дар вақти монтаж аз ҳамун интихоб кунад. Бале. аммо ҳамин хеле шуд ки дар ҳамун финал худаш нафаҳмид ки чӣ мехоҳад. Яъне аз ин гирифт, аз ин гирифт, аз ин эмоция гирифт ва ҳамун нороҳатие ки ҳис мекард, ҳамун нороҳатие намедонист чӣ хел баён кунад ки ман бо ягон гуна бо эмоция карда бозӣ кунам. Ва баъдан ман асабӣ шудам, баргаштам гуфтам ки ҳамунҷо ёд доред ҳамин ҳаст. Охир ту ба ман дуруст тарзи ҳамун постановкаи ман ҳамуна иҷро карда тиям ба ту. Баъд шуд доду вой. Аммо ман як характере дорам ки ҳеҷ гоҳ кора дар ними роҳ намепартоям. Ман намедонам бояд чӣ шавад ки ман кора дар ними роҳ партоям. Ва амин каме баҳс шудем, он тараф рафтам, гуфтам ки кора то охираша расондан дар кор. Бин, ҷанг кардем, баъд чӣ? Тамом ғурғур кардем, кора охир расондан дар кор. Бале, баъд аз он кадом саҳна буд? ҳамон саҳнаи финала бо аллакай худаш охири кор буд. Саҳнаи ҷанбаст. Бале, ҷанбаст буд. баъди ҳамон боз ҳамон финала чанд саҳнаи дигар сабт кардему, бо ҳамин хайрхуш кардем. Баъд аз он дигар ҳамкорӣ накардед? Кардем. Баъд аз он 12 соли интизорӣ баромад, баъд аз он сайёра ранги ваз мекунад баромад. беҳтарин. Аз филми Паймон метавонед ягон поршааш дар хотиратон аст бозӣ кунед? Бале, дар ёдам аст. Ана акнун ту ҳамаро фаҳмидӣ ва акнун ту сазовори ҷазо мешавӣ. Хулоса пушаймонӣ ҳаст дар инҷо? Албатта. Саломат бошед. Дар кадом филм шумо бисёртар меҳнату заҳмату нақш баротон душвор буду? Бисёри сабтҳои ман дар вақти зимистон шудагӣ аст ва дар худи зимистон нақш бозӣ кардан душвор аст. Барои як ман не тамоми гурӯҳ, касе ки паси кадр ҳаст, барои онҳо ҳам худи коргардон, оператор, дигаро. Ва аммо актриса ҳамун тамоми вазнро мебардорад, ба хотире ки актриса медавад, пои лич бошад пои лич, бо мӯза бошад бо мӯза, хунукӣ бошад хунукӣ, гармӣ бошад гармӣ. Саҳнаи филм моҳи феврал барф зада истодааст, ҳаво минуси 12 ё 13 дараҷа хунук буд ва ҳамин хеле шуд ки он ҳунармандам гунаҳгор набуд. Ҳамин хеле шуд ки ҳамун кадре ки мондагӣ аст, мошин бояд дарояд. Мошин ки даромад, ҳунарманд бояд фарёда гӯяд ки наистода таги барф, биё шин, ман мебарам. Ман бояд дар мошина шинам. 15-20 дубл шуд. Коргардонам мегӯям ки почом ях кардааст, ҳис намекунам. Як чи тиед ё ин ки аз ба ҷои ман дигар кас истод, ин кадр ба даромадан ба ман нестам ку. Не исто. Майлаш, манам мардонавор истодам, сабта буд кардем. баъдан баъди ин сабт аллакай дигар ҳечи набуд. Рӯзи ҳамун сабтамон буд шудагӣ буд. Рафтем хона. Ҳамин ёд дорам, раҳбарам модарама телефон кардам, гуфтам ки очаҷон, оби гарм ҳаст? Гуфтан ҳа. Гуфтам очаҷон, ба фикрам ки поёям сахт ях кардааст. Модарам духтурку ҳамин чиз ёрдам дод. Ҳамин камека ки спирт рехт ва ҳамуна гарм кардан ба бо дастонаш сар кард. Аввал гуфт ки камтар гарм мекунем, гуфт, баъдан дар оби широгарм меандозем поята. Гуфтам майлаш. Баъд камтар ҳамин хел кардан, баъд дар оби широгарм андохта мондану ман оба ҳис намекунам.
بعد دختر زنگ زدن скорой помощь زنگ زدن گفتن که بیت کم خیلی حالت است و وقتی که دختر آمد و گشت گفت که اپا جان اگر که همون کاری که شما کردید نمیکردید 20 دقیقه دیگر ما دیر میکردیم شاید که امپوتاسیون یعنی که پایهاش رو مجبور میشدیم که بعداً بریم همین خیلی قصه وقتی که نقل میکنم میگن میارزید صنعت که تو همین کار رو کنی من نمیتونم نگفتن نمیفهمم که چی است در درون من که نمیتونم نگفتن نمیارزد من نمیدونم بله سلامت باشه بهترین هم نفرانی هستم که مثل شما میگن در کار و کسب خود صادقم و من فکر میکنم که البته همون زحمت و مهنت شما است تلاش شما است که تا امروز شما راه یافتید به این سمت و البته ما نیز به این صحنه نفرانی رو دعوت میکنیم که موفق هستند سلامت باشه و واقعا هم اون چیزی که شما با تماشابین پیشنهاد میکنید الکی زحمت و مهنتی که شما میکشید در فیلم الکی تماشابین اون رو دیده است تماشابینان عزیز پارچه از فیلم پیمان رو یک جا تماشا میکنیم برمیگردیم صحبت رو ادامه میدیم کو ضیافت شاهانه یا اینکه من بچه شما را خورم مهمان رو گسیل کنی بعد گپ میزنیم اون طوره که تو ظفر رو فکر میکنی بچه بد نیست زنها بسیار مکانیزم مرکب بسیار خیر زنده باشه میبینیم که وای چخیل غیب دام بوده است و کتابش چخیل خوانده میشود مهمش آن که نهایت آدمی را یافتی که قدر تو را شناخت عزیزم داده با من اکنون تلفن موبیلی میخرید داده امید جان بچه جان طاقت کن همش نغز می شود کای شما با من وعده دادید گو بچه هم رفته بازی کن با دادت خلال نرسون شما با من هیچ چیز خرده نمیدید فقط زیب و غلام خرده میدید امید کنی اینجا بیا ایستا فریدون ایستا میگویم در همین جا می ایستی تا وقتی که با پدر و مادرت گپ زنی را یاد نگیری این لحظه سوال‌های دیگر رو میشنویم باز کی سوال دارد شما خورسندی رو در چی میبینید؟ میدونید وقتی که صبح میدمد و من میخیزم از تریزه نگاه میکنم تریزه من یک باغی در همین شهر بوده رو نگاه میکند وقتی که همین زیبایی هم میبینم کدام باغ رو نگاه میکند؟ خب باغ شهر رو نگاه میکنم نه بگوید شما زیبایی رو رویم ببینید یکی از باغهای شهر خب تمام همین من نگویم که بس سر خیزم که همون که تریزه من هست تخمینه شما در کجایی؟ خب وقتی که میخیزم میبینم و تینجی امانی رو میبینم بله راستی از امین حاضر من گپ میزنم حسیاتی من از قلبم برآمده ایستاده است من خورسندی میکنم چون صلح است چون تینجی است امانی است چون آفتاب میدمد چون فرزندی من میتواند باغچه رود چون من میتونم یک نان خورم که سرش جنگ نیست اون نان رو من آزاد رفته از مغازه میخرم برایم باعث خورسندی است نوروز جان من نمیدونم گپم از قلبم است سوال نوبتی مرحمت شما اپای تخمینه شما چند دیپلم دارید؟ رحمت خواهر جانی من خب در عین زمان سه دیپلم نمبر میکنیم سمت کارگردانی روزنامه‌نگاری حقوق شناسی بله اپای تخمینه شما در چند فیلم نقش بازی کرده نمبر کرده میتونید البته دادر جانی من 30 فیلم دارم و از 30 فیلم 20 در نقش اول است و دیگرانش نقش های دوم یا اینکه اپیزود بعضی از اپیزودهایی هستند که مثل یک نقش کامل است با یک اپیزود میتوانند شما رو شناسند راست ما میدونیم که شما غیر از استودیوها همزمان با تلویزیون بهارستان هم یک وقت همکاری داشته مخصوصا در یک فیلمی که چند سال قبلتر سال 2014 در فیلم فلیبت که سرکارگردان تلویزیون بهارستان اصلا یادگارزاده شما رو دعوت کرده بودن نقش اساسی رو بازیدید فرزندتان رو با شرایط بد بودن زندگی به یک نفر دیگر میدهید و اون نفر به شما وعده میدهد که البته من فرزند شما رو خوب نگاه میکنم و همون زمانی که به شما لازم میشه فرزند میتونه شما اومده ببرید
اما او وقتی که کلان میکند واقعا فرزند شیرین است. وقتی که چند سال او فرزند کلان میکند البته دیگر دیلش نمیشود که او فرزند به شما بدهد و راهی گریز رو میکوبد. بله. و عموما این فیلم هم بسیار یک فیلم جالب بود. یک پرچه‌اش رو بیاید طریق اکران تماشا میکنیم تماشابینان عزیز و اطراف همین فیلم هم صحبت میشیم. салом писарак. салом холоҷон. як лаҳза гӯш мекунам. ту дар ҳамин мактаб таҳсил мекунӣ? бале, чӣ шудааст? не ҳеҷ чиз не, танҳо хостам пурсам. ман ҳам дар вақташ ҳамин мактабро хондаам. холоҷон, аз сохтани ин мактаб 3 сол нагузаштааст. ба фикрам шумо 15-20 сол пеш мактабро хатм кардаед. ҳамин тавр не? ҳа холаҷон, чӣ шуд? рост мегӯӣ. лекин вақте ки ман дар ин ҷо таҳсил мекардам ва ҷои ин бино як бинои кӯҳна буд. ман дар ана ҳамун бино мехондам. холаҷон, ба фикрам боз дурӯғ гуфтед. пеш дар ин ҷо изгоҳи калони мусофирбарӣ буд ва ман ба модарам доим ба ин ҷо меомадему ва ба мошини нишаста хонаи бобоям мерафтем. шумо модар дорам гуфтед? холаҷон, шумо бисёр зани ғалатӣ. оё бемодар фарзанд ба дунё меояд? аҷаб кӯдаки ҳушёр. ба ҳар як сухан меёбаду гап мезанад ва ҳамаи суханонаш бо мантиқ. рости аз худам шарм доштам. چی گونه شما رو دعوت کردن؟ چی گونه قبول کردید؟ وقتی سناریو رو خوندید به شما پسند اومد اون نقشی که به شما پیشنهاد کردن؟ бале, акай аслам занг задан, гуфтан як чизе ҳаст ки сараш суҳбат кунем, маслиҳат кунем. гуфтам майлаш, вохӯрдем, нақл кардан. албатта ки писанд омад ва аҷоибиаш дар ҳамин буд ки то ана ҳамин филми акай аслама ман филми телевизионӣ надоштам. ва каме шубҳа доштам ки чӣ хел меомада бошад, яъне ки ман одат кардам ки бо киностудияи тоҷикфилм сару кор гирам ва гуфтам чӣ хел мешуда бошад. баъдан ҳеҷ нафтам ки аслама, нафтам ки чӣ хел мешуда бошад, бафтам ки ҳар чизе ки хоҳӣ фаҳмидан ба он қадаммон баъд мефаҳмӣ. акун мо медонем ки акай аслам таҷрибашон баланд аст. бафтам ки чӣ хел хай намешад ки ман бовар накунам, як кори хуб мекунам. баъд сценарийро бо хубтар хондам, гуфтам акай аслам ман розӣ. ба акай аслам гуфтан ки як писараке лозим аст, як бачае лозим аст ки бозӣ кунад. намешавад ки ҳамин писари худат. ман гуфтам ки хай намедонам биёд пешниҳод кунем. баъд пешниҳод кардам муҳаммаҷовид бачи калоним. аввал розӣ нашуд. ман акай аслама нагуфтам. ман гуфтам ки бачаҷон барои чӣ, хай касби ман аст, имрӯз ман меҳнат мекунам, аз ҳамин нон мехӯрем. ки бачам гашт гуфт ки аяҷон ман мехоҳам ки бизнесмен шавам, банкир шавам. ман гуфтам ки хуб майлаш, ман дигар кордор намешаваму ҳамин филма не нагӯ, ҳамин филм ба нақш бозӣ кун, барои ман гапи ман дар замин намон. ҳамин вая мардакча 14 сола гашт гуфт ки майли аяҷон, охирон бор дигар мана филм даъват накунем, то ман худам нахоҳам. майли гуфтам бачам. ман ваъдаамро вай накардам, нашикастам. яъне ки ҳамун ваъдаи додагим аст, дигар ба филм даъват накардам, гарчанде ки муҳаммаҷовид талабот дошт, яъне ки мехостанд дигар коргардонҳо истифода баранд. ман ози ман дидам, бароям як эҳсос, да эҳсос. дар инҷо чанд сол ҷавон? 10 сол пеш? 10 сол пеш. 10 сол, 9-10 сол пеш. дар инҷо боз ҷавонтар аст. то ҳоли дигар аз шумо хоҳиш накардааст ки ягон филм бошад ман нақш бозӣ мекунам? не. яқин аст ки дигар дар ягон филм ба фикрам нақш бозӣ намекунад. нақш бозӣ намекунад. не, намехоҳад, ҳоло намехоҳад. бале, саломат бошед. оё шумо мошинро худатон меронед ё ин ки ронандаи шахсӣ доред? ман бисёр мехостам ки ронанда дошта бошам. хеле шинаму гӯям ҳай кунед. хеле мақсад ман тасаввур кунам да. бале.
ҳай кунед маркази савдои сум баъди вай фалон мағозаи либоса ҳай кунед як аҷоиб зиндагӣ будааст да фақат мағоза. хуб ман албатта ки мехостам аммо ман барои ин чиз намебинам лозимият яъне ки бароям лозим нест. худам меронам баъзе вақт такси. баъзе вақт такси. саломат бошед. ташаккур барои шумо. атрофи иштирокатон дар филмҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳарф мезанем. то ин замон шумо ба чанд филми хориҷӣ даъват шудед? кадом студияҳо буд, кадом давлатҳо буданд ки шуморо даъват карданд? Бале, 2 маротиба даъват шудам ба филмҳои хориҷӣ. Ин ҳам як аҷоиб шуд ки ҳар дуи коргардонҳо ба Тоҷикистон омада, аз Тоҷикистон аз киностудияи Тоҷикфилм тариқи кастинг барои худашон актрису актёрҳоро интихоб карданд. Яъне якум маротиба 2 нафар рафтагӣ будем, дуюм маротиба 3 нафар рафтагӣ будем. Киҳо буданд метавонед бигӯед? Бале, албатта ки устод Берди Мингбоев, ман ва Шаҳноза Буриева. Бале, ҳар се мо рафтагӣ будем. Ин филми дуюм буд. Якумаш ба ман рафтагӣ будаму Абдулҳайр Зокиров. Бале ҳам. Амин 2 филмба рафтем, кор кардем. Филм рӯи навор омад, дидан мардум? Рӯи навор омад, қабул карданд дар кинофестивалҳои Канн, Бостонский американский кинофестивал, кинофестивали Ҳиндустон Гоа иштирок кард, ҷоиза гирифт ҳар дуяшам. Ин барномаи идонаи мо аст ки бахшида ба соли нави мелодии 2024 пешниҳоди шумо мегардад. тахмина кадом сол аст соли 2024 медонед? Не. соли шумо чи аст? соли ман саг. соли ман ҳам саг аст. шумо аз ман 12 сол калон ҳастам. калонтар ҳастед. аҳсан. қарсак. як сирри махфии дигарро ин лаҳза шунидем. айни замон очаи ҳасанҷон аниса дар куҷост? ин дар филми фели бад буд ки модари ҳасан бале бо ман дар ҳайрат мондам мегӯм модари ҳасанҷон ман будам ку бале ҳасанҷон модари дуюмам дошт. хуб ногуфтан рамонад ки модари ҳасанҷон Аниса коргари телевизиони Баҳористон аст, рӯзноманигор аст, Ҳалимаи меҳрубон, дар асл номашон Ҳалима аст, Ҳалимаи меҳрубон. ва ҳар дафъае ки мо мебинем бо Ҳалимаҷон во мехӯрем, оғӯш мегирем ҳамдигарро, Ҳалимаҷон як бор мегӯяд ки бачи ман чӣ хел аст, бачи ман дар куҷо аст, яъне Ҳасан Муҳаммаҷовида мепурсад. ва барои ҳамин қадар мана ҷавоб ба саволи шумо ки Ҳалимаҷон ҳаминҷа кор мекунад, телевизиони Баҳористон, рӯзноманигор аст ва бисёр шахсияти хуб аст. ҳолати реалии ҳамин саҳнаро шумо фикр кардед ки мабудо агар дар зиндагӣ ҳамин гуна воқеӣ ба таври аслӣ рух диҳад бо шумо, чӣ гуна қабул мекунед шумо? албатта бисёр вазнин аст, барои модар бисёр вазнин аст, сахт аст ва вақте ки ҳамин саҳнаро мо иҷро мекардем, мебозидем, як ҳиссиёти бад аз даруни дилам меомад ва буд ҳолате ки дар зиндагии ман вақте ки ман бояд ки Муҳаммаҷовиди хурдро монда ба таҷриба омӯзӣ мерафтам, яксола ба давлати дигар. Як ҳам хел курсҳо буд, интихоб буд. Муҳаммаҷовид 3 сола буд, ёд дорам 4 сола буд. ҳамон лаҳза ман ҳамин интихоба карда натонистам. Тӯли 1 сол тифли майдая, ҳатто модарам ҳам бошад монда рафтан вуҷудам набардошт ва ҳамон лаҳза эҳсос мекардам ки агар ман монда мерафтам, мумкин ки бармегаштам аллакай фарзандам мана бегона медид. бале бале, яъне шумо фарзандатонро танҳо намондед, нарафтед. саломат бошед. меҳри модарӣ. хуб, саволҳои навбатиро мешунавем. боз ки савол дорад? марам аз шумо. аслан апай тахмина шумо дар филми кӯтоҳи Некӣ иштирок карда метавонед як почаи онро ба мо пешкаш намоед? оҳо, филми Некӣ филми хуб аст, филми кӯтоҳаҷм, як қиссачаи аҷоиб аст. вақте ки мошина ман мекунад, ҳамун сӯзишвориаш тамом мешавад ки дар раҳ мемонад аввали филм. ва вақте ки дар ҳамун сари рул иштагӣ аст, гӯем ки ҷинигӣ мекунад, асабӣ мешавад, рула мезанад, телефон антенна намеқапад, мепартояд, баъд мебурад қадри раҳу мошин ман мекунад. ва ҳамун мошине ки ман мекунад меистад, барояш кӯмак мекунад, сӯзишворӣ медиҳад, мошинаш кор мекунад. баъдан аз пай ҳамун мошин медаваду мегӯяд ки акаҷон ҳамина гирад илтимос ҳаққи хизмататон. ва мегӯяд ки лозим нест, мо байни худомон яъне ки ронандаҳо кӯмаке кардем барои ин маблағ намегирем. не не акаҷон, тамоми ҳаққи хизмат бояд ки дода шавад, гирад илтимос. вай немегӯяду ман ҳамин хел мемонам. аҷоиб, яъне будааст ин хел одамо ки агар хизмат кунанд ҳаққи хизматашонро намегиранд. воқеан ҳам ҳастанд. порчааш. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, ин лаҳза порчае аз ҳамин филми Некиро якҷоя тамошо мекунем.
бармегардем суҳбатро дар қисмати дигар идома медиҳем. Ман бовар дорам ки албатта ин барнома идомааш низ ҷолиб аст ва шумо бо шабакаи Баҳористон ҳастед. истед ман кунед акаҷон, истед илтимос ман кунед акаҷон. акаҷон, чӣ хизмат кунам? узр ки саломамро ҳам фаромӯш кардам. ҳеҷ гап не. Намефаҳмам. Чӣ шуд? як бора аз кор монд. ман худам ҳайрон мондам. Намефаҳмам. нигоҳ кардам, натавонистам ба кор дароварда. шумо як бор бинед, бо ба ҳар ҳол шумо мард ҳастед, яке мефаҳмед чӣ Майлаш мушкиле шуда мебинам. аст. шумо рафта дар мошин шинед. маълум аст ки хунук хӯрдаед. он ҷо гармтар. ташаккур. ҳамин мушкилиам ҳал шавад, ба ман кифоя. ман 2 соат шудааст ки дар ҳамин ҷо истодам. агар мошинсоз нашавад, маро то шаҳр мебаред ака? ман ҳаққи хизмататонро медиҳам. албатта мебарам. наход ки ман шуморо ҳамин ҷо монда равам. фаҳмо. мушкилатон ҳал шуд. рост? сӯзишворӣ тамом шудааст. сӯзишворӣ? ман дирӯз пур карда будам. ҳеҷ куҷоам нарафтам. фаҳмо. ман барои эҳтиёт ҳамавақт ҳамроҳам сӯзишворӣ мегардонам. ҳозир ҳал мекунем мушкилатонро. биед ман ба шумо кӯмак кунам. не, ман худам. идома дорад барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон. хаста набошед тамошобинони азиз ва фикр мекунам ки меҳмони барномаро аллакай медонед ки аст ва нафароне ки худи ҳоло бо мо пайвастанд. ин барномаи идонаи мо аст ва меҳмони барномаи мо Тахмина Раҷабова. бор дигар хуш омадед. бор дигар хуш омадед. ман ин лаҳза мехоҳам ки шуморо паҳлӯи дигари ҳунаратонро бисанҷам. хуб, аз коргардон хоҳиш мекунем ки як мусиқии рақсӣ гузоранд. як мусиқии рақсӣ гузоранд ва ҳунари рақс кардани шуморо дар ҳамин саҳна бубинем. ман зид ҳастам. барои чӣ? чун шарм мекунам. барои чӣ шарм мекунед? намедонам. дар назди мухлисонатон, дар назди нафароне яъне ки бояд ки ба байни саҳна хизем рақс кунам. рақс мекунед ва хоҳишатон бошад аз миёни ин хайр дар ҷои нишастад. дар ҷои нишастам мешавад. дар ҷои нишастам. дар ҷои нишастаашон, дар ҷои нишастаашон. вале мусиқиро гузоред. хуб. ташаккур. ин лаҳза интихоби шумоаст. шояд ба хонандагон ягон суол доред. шумо шояд мехоҳед бо кадом як нафаре аз ин хонандагон нақш бозӣ кунед. умуман фурсатро ба шумо медиҳем. ташаккури зиёд. кадоме аз шумо аллакай интихоб кардагӣ аст касбашро? яъне ки масалан ҳаст нафароне ки кӯдаконе ки медонанд ки аллакай духтур мешаванд ё ки ҳунарманд мешаванд ё ки рӯзноманигор мешаванд. кадоме шумо аллакай медонад ки кадом касбро интихоб мекунад? ман забони англисиро хуб медонам ва мехоҳам дар оянда дар давлатҳои хориҷа лётчик шавам. забони англисиро шумо хуб медонед? Бале. суҳбат карда метавонед? Бале. кани биед бо Тахмина суҳбат кунед як чанд лаҳза. Okay, hello. Hi, how are you? Thank you, I'm fine, and you? I'm fine, thanks. What is your name? My name is Muhammad Dawood. I'm glad to meet you. I'm too. Very good boy. идома медиҳем. Where are you from? I'm from Tajikistan. Excellent. саломат бошед. беҳтарин. ман мехоҳам дар оянда духтур шавам. духтур шавед? Духтур, яъне ки аллакай қавӣ интихоб кардаги ҳастед ҳамин касбро? Не. Не оло, фикр карда истодаед. хоб. Ки дорад ҳамин як фикри аниқе ки аллакай медонад? Не, ҳоло не. ин бад нест. бале, шумо дар роҳи интихоби касб ҳастед. бале. дар бораи мусиқӣ маълумот доред? 2 соли аввал дар мактаби ба номи Малика Сабирова хондагӣ ҳастам. асбобе ки ман аз худ мекардам фортепиано буд. метавонед навохта? бале, албатта дар фортепиано навохта метавонам. на он қадар гӯем ки Бетховену, Моцартро, аммо ҳамин як чизое ки аз ҳамон кӯдакӣ аз тифлӣ буд ёдам ҳаст. ва албатта ки дар ҳамон ҷо ман бо бисёр намуди асбобҳои мусиқӣ шинос шудам. дар дастам қапидам, яхелашро навохта тонистам, яхелашро не, аммо фортепиано бароям наздик аст. афсус ки мо дар студия як фортепиано дорем, тамошобинони азиз, аммо паси парда аст, вазнин аст.
сохана бошад аммо асбоба меовардам ба назди шумо як бор менавохтед. Саломат бошед, ташаккур бори шумо. лекин ҳатман паси парда мо фортепиано дорем воқеан. Дар телевизиони Баҳористон ҳаст чанд асбобе ки барои меҳмонҳое ки хоҳиши навохтан доранд. Бале. Саволи навбатиро мешунавем, боз ки савол дорад. Марҳамат шумо. Салом, апай тахмина шумо чанд сол ҳастед? Салом алейкум. Ман аллакай дар 40 даромадам ва бароям боиси ифтихор аст ва сину солам шарм намекунам, чунки бахшиш барои ҳамин чиза мисол оварданаму ҳар касам то ин сину сол зиндагӣ намекунад ва ҳар касам то ин сину сол намерасад. Худоилонам ҳама умри дароз бинад. Шояд дар як муддати кӯтоҳ бибӣ мешавам. Бибӣ, офарин, офарин. агар шуморо тақлид кунад хафа мешавед? Ба ростӣ не, ба хотире ки ман худам ҳазлу шӯхиро дӯст дорам ва бароям ҷолиб аст ки агар мана тақлид кунанд, чӣ гуна тақлид мекунанд? Аҷоиб. Ягон нафар шуморо дар наздатон тақлид карда буд? Не, накардааст, не. Тақлид накардааст. Не. Хоҳиш Лекин доред барои як бор ман бибинед. ҷолиб аст касе агар ки хоҳад тақлид кунанд, ман механдам. Ман ҳазлу шӯхиро дӯст медорам. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Беҳтарин ман бовар дорам нафаре пайдо мешавад ки воқеан шуморо тақлид мекунад. Бале. Ялакай фаҳмид ки шумо ҳеҷ чиз намегӯед. Не. Саволи навбатӣ. Боз ки марҳамат. Апай тахмина фаъолияти шумо дар телевизиони Сафина чӣ тавр оғоз гардид? Саволи хуб. Ман телевизиони Сафина омадам коркунӣ ба ҳайси ёрдамчии ҳуқуқшинос. Яъне бо ҳамун касби якумам, дипломи якумам. Омадам коркунӣ, ёрдамчии ҳуқуқшинос ва ман дар ҳамаи ҷо ҳамин гапро мегӯям ки устози ман дар ҷодаи рӯзноманигорӣ ва натоқӣ Насиба Гулямова ҳаст. Ва ҳамин шахсият сабаб шуданд ба утоқи кории мо даромадан. Ман аз ҷоям хестам, чун Насиба Гулямова ҳама медонад ки чӣ қадар натоқи бузургу барҷаста асту рӯзноманигор аст. Ва аз ҷоям хестам гаштам, гуфтам ки ассалому алейкум Насиба Гулямова, ман шуморо мешиносам. Он кас хандидану гуфтанд ки шумо ки дар ин ҷо? Ман гуфтам ки ман ёрдамчии ҳуқуқшинос омодагӣ ҳастам, ҳоло интизорам, бояд ки штат кушода шавад. баъд гуфтанд ки хуб чӣ кор мекунӣ дар ин ҷо? Биё идораи навид бо забони русӣ нав кушода шудагӣ аст, ҳамун ҷо гузар, зеби ту эфир аст. Не, гуфтам ман наметонам, ман истеъдод надорам. Гуфтанд ман дида истодаам ки ҷои ту инҷа нест, ту бояд ки натоқ шави рӯзноманигор. ҳамаи ҳамун чиз дар ту ҳаст, ҳунар. Гуфтам не, ман боварӣ надорам. Гуфт ки ба ман иҷозат де. Баъд даромадан назди директори телевизиони Сафина ҳамун вақт даромадану гуфтанд ки ҳамин духтарака агар иҷозат бошад ба мо гузаронед идораи навид бо забони русӣ, ман ҳамина тайёр кунам, омода созам барои натоқӣ. Иноям не нагуфтанд директор, гуфтанд марҳамат, кадрои ҷавон лозим буд, кадрои зебо лозим буд. Гирифтан дасти мана тӯли 2 ҳафта рост кадану ҳами хеле тела додан, рафтам прямой эфир, пахши мустақим. Бале. Дига аз ҳамун рӯз шумо мешиносед Амина Раҷабова натоқро. Аввалин рӯзи дар пахши мустақим буданатон чӣ гуна пуштсар шуд? Аввалин рӯзи баромади ман дар пахши мустақим 12 сентябри соли 2006. мана ҳами хеле камераҳо дар гирифт, мана ин тугмачаи сурхе ки дар болояш ҳаст дар гирифт, бароям гуфтанд дар гирад, инаша нигоҳ мекунӣ, инаша нигоҳ мекунӣ. Текста додан, ёд додан, аз суфлёр чӣ гуна хондан, старт. Амин гуна шиштамо гуфтам ки уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала Сафина информационный выпуск новостей в студии Тахмина Раджабова. Вечер добрый. Тамом. Хуб қабул кардан. Хуб қабул кардан. 15 сол кор кардам. Беҳтарин. Беҳтарин. тамошобинони азиз, ин лаҳза биёед аз ҳунари ровигии Тахмина Раҷабова дар барномаи навиди телевизиони Сафина ки чӣ гуна баромад доштанд, як бор дигар як ҷоя воқиф мешавем, тамошо мекунем, бармегардем, суҳбатро идома медиҳем. Бо шабакаи Баҳористон бимонед. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала Сафина информационный выпуск новостей в студии Тахмина Раджабова. Добрый вечер. Внешний торговый оборот Таджикистана, включая электроэнергию и природный газ, за 8 месяцев 2010 года составил 2 миллиарда 299 миллионов долларов. В год Таджикистан выращивает более 1 миллиона тонн фруктов и примерно 10-20% из них экспортируется. Эти цифры свидетельствуют, что в Таджикистане активно развивается садоводство. атрофи филми 12 соли интизори ҳарф мезанем. Марҳамат. Хуб, ман медонам ки ин филмам истеҳсоли суғдсинамо буд. Бале. Шуморо даъват карданд баъд аз муноқишаатон боз маротибаи дуюм. Ва ин филма шумо чӣ гуна қабул карден ва оё писанд омад ба шумо ҳамин нақш?
писанд омад ва ин яке аз нақшҳое буд ки маълум шуд ки ба зани тоҷик дар ҷомеа ҳамин нақш ҳамин хел қаҳрамон дар филм лозим буд. Яъне як қаҳрамоне ҳаст ки аз ӯ ибрат гирифтан мумкин аст ва ба мисли ҳамин зан қавиирода шудан мумкин аст. Бале. ва мушкили ҳамин нақш дар як чӣ буд ки аввал ин духтарчаи мактабро бозӣ мекунад, баъдан як бора модар мешаваду шавҳарашро интизор мешавад. ва ҳамин қадар мушкилӣ буд. Яъне то саршавии филм ман бояд ки хароб мешудам ва шудам чуноне ки мебинед ба мисли як духтаракои 18 сола. мақсад аст пешниҳоди саҳнаҳои театрӣ, филмҳо, барномаҳои телевизионӣ умуман вақте ки мо мебинем ин як мушкилоту як воқеаву як ҳолате ки дар зиндагӣ рух додагиаст ё ин ки рух медиҳад меинбад. Бояд ин чиза мо албатта қабул кунем ва аз ин таҷриба бигирем, дарси ибрат бигирем. воқеан саломат бошед. ман бовар дорам ки шумо аз ҳар нақшатон ба худ як бардошт кардед ва дар умум аз чанд филме ки шумо нақш бозидед ва аз чанд соле ки рӯзноманигор будед, умуман аз санъат ба худ як таҷрибае ки ҳамеша او تجربه با شما هست، اونا فراموش نمیکنید، در زندگیتون از همون تجربه استفاده میکنید. این هم در جامعه با مردم کار کردن است. برای که با مردم کار کردن آسان نیست. هر یک از خاراکتر دارد، هر یک از من نمیدونم یک ارکگی دارد. و البته که فیلم سازی یا اینکه در تلویزیون کار کردن از همه پیش همین خاراکتر رو تربیت میکند که با صبر بودن و توانستن در جامعه با مردم کار کردن. با صبر بودن و بود یک چیز خوب تجربه همین است که همون نقشایی که میآفری تو алакай як заре медони ки дар кадом гардиш чӣ гуна метавонад ҳолат рух диҳад, аз ҳамон кӯшиш мекунӣ худата пешгирӣ кунӣ. бале, саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Аслан худи шумо зодаи кадом ноҳия шаҳр ҳастед? хуб, падару модарам алакай дар ҳамин шаҳри Душанбе таваллуд шудагӣ ҳастанд. манам дар ҳамин ҷо бобо калоной биби калономон якеаш аз Сари Хосор омадагӣ аст, дигареаш аз Варзоб омадагӣ аст, якеаш аз Себистони Норак омадагӣ аст. ҳамин хел як аҷоиб аз ҳар гӯшаи Тоҷикистон. бале, ҳамин хел як аҷоиб ворид шудагӣ ҳастанд ба шаҳри Душанбе. ташаккур барои шумо. атрофи филми 12 соли интизорӣ ҳарф задем. тамошобинони азиз, поршаи аз ин филмро ин замон тамошо мекунем. برمیگردیم صحبت رو ادامه بدهیم. چرا تعبت خیره دخترم؟ پدرم باز مکتب آمدند. باز مست آمد؟ تو با وی چی گفتی؟ هیچی. آن کس نزد من آمدند. هم تو. به نظرم حالشون به ما خیلی بد است. آخرش خودم از راه گذشته پیش اون کس می روم. خب این لحظه سوال‌های نوبتی رو میشنویم. مرحمت. اپای تخمینه ارزوهای موندن که تا لحظه عملی نشده است. раҳмат додар ҷонам, саволи хуб. албатта то рӯзе ки нафас мекашем, то рӯзе ки ҳастем, орзу дорем ва орзу доштан хуб аст, бояд орзу дошта бошем. ва ман ҳам ба мисли бисёри шахсиятҳо дорам орзуҳое ки оли амалӣ нагаштааст ва ман ба умедам ва аз паси орзуҳои худ ҳастам ки амалӣ гарданд. мубориза мебарам. саломат бошед. марҳамат шумо. оё шумо аз уҳдаи корҳои деҳа баромада метавонед? раҳмат хоҳарҷон, ассалом. ман фикр мекунам ки ҳа, озод ҳатто баромада метавонам, чунки ман худам 3 сол дар деҳа зиндагӣ кардагӣ ҳастам ва бо тамоми кору бори ҳавлӣ шинос ҳастам ва бароям ҳеҷ мушкиле нест. ва аллакай медонӣ, боз як гапи дига да Наврӯз, дар сину соли зебои мо таҷрибаи ҳаёт баланд мешавад. таҷрибаи хонадорӣ, хонаро хуб нигоҳ кардан, аз уҳдаи ҳавлӣ баромадан. барои қадар ман баъзе вақт мегӯям ки ҳатто агар ман ҳавлӣ гирам каме дуртар аз шаҳри Душанбе ва гову мол ҳам ва мурғу мурғовиам дар он ҷо парвариш кунам, хаёл мекунам аз уҳдааш озод мебароям. тасаввур кунед ки тахмина Раҷабова чӣ гуна нон мебандад. даст пӯшака биё. нонам бастагӣ ҳастам. як тараф. танур чапа шуд. дедон чапа шуд. саломат бошед. ҳамин дар дедон нон пазиро
бароям хуштоманам ёд додагӣ ҳастанд ва бисёр олӣ ёд додагӣ ҳастанд. Ҳамин хел хушрӯ сафед мекунӣ, баъди сафед кардан нигоҳ мекунӣ, камтаркак об мепошӣ, кулча мезанӣ, баъди вай бо намакоб мепошӣ. баъд ба телефон сару кор мебинӣ, мебинӣ ки нон сӯхта аст. Хоб. саломат бошед. ман бовар дорам ки албатта нафари пурҳунар худ аллакай маълум аст. мо дар аввал 40 ҳунар гуфтем. Дуруст гуфтем? Дуруст гуфтем. Хурсандам ки ноумед накардам. саволи навбатиро мешунавем. марамат. апай тахмина шумо вақти холигӣ доред? раҳмат додарҷон. ҳамин бароям вақти холӣ пайдо кардан бисёр душвор аст. ва медонӣ хуб аст ки графики кории ман ҳамин гуна ҳаст ки ҷои холӣ кам дорад. ба хотире ки ҳам як чизи нав доимо эҷод карда меистӣ, як чизи хуб барои ҷомеа, ҳам аз паси тарбияи фарзанд ҳастӣ, ҳам хона. ва ҳамон вақти холие ки пайдо мешавад аз рости мегӯям ки эй худоҷон болиш дар куҷо аст, як бор саракам абонам аз хоб сейр кунам. чун ҳозир ман модари тифл ҳастам, ба ҳамин хотир ҳоли хоб бароям якаме кудаки майда ғам медиҳад. кудаки майда барои чӣ наовардед? меовардед, мо ҳам якам шинос мешудем бо он. халидҷони оча инҷо меовардам, агар инҷо на камера мемон, на ино ҳама чапа мешуд. як аҷоиб кудак аст. саломат бошед, беҳтарин. боз ки марамат. пай тахмина бисёриҳо мехоҳанд пешаи шуморо интихоб кунанд. шумо чӣ маслиҳат медиҳед? аз ҳамин савол метарсидам, вале додан. мехостам ки барнома тамом шавад, ҳамин савола нашунавам. чунки вақте ки ту маслиҳатгар мешавӣ, барои як кас душвор аст маслиҳатчӣ, маслиҳатгар. барои касби моя интихоб кардан ҳар як ҷавондухтар бояд нағзакак андеша кунад. бояд фаҳмад ки баъди интихоб кардани касби омӯзгорӣ, натоқӣ, ровӣ, ҳунарманд, актриса, баъди ҳамин касбро интихоб кардан бояд фаҳмад ки дигар худаш аз худаш намешавад. бояд фаҳмад ки дигар вобастаи худаш намешавад, яъне ки худаш аз худаш намешавад, мардумӣ мешавад ва дар ҷомеа мешинохтагӣ мешавад. вақте ки мешинохтагӣ мешавад, ҳатто мешавад ҳолате ки як луқма нона озод хӯрда наметавонад. агар ки ҳамин чизоя фикр кунеду барои ҳамин омода бошед, ҳамин корҳо шуморо асабӣ насозад, ки дар ними роҳ шумо ман мекунад, фарқ надорад шумо дар куҷо ҳастед, қати ки ҳастед, мегӯянд ки апаҷон як акс гирем бо шумо ва ҳамин лаҳза шумо бояд ҳурмат кунед, бояд нагӯед ки ман вақт надорам, ки ин ҳамун мухлисро дилаша мешканад. агар ба ҳамаи ҳамин шумо омода бошед, пас интихоб кунед. аммо донед ки шумо мардумӣ мешавед, яъне донед ки шумо озод дига гашта наметавонед. агар ман бармегаштам ба пештара, интихоб медоштам, ҳаётамро дида метонистам, ман интихоб мекардам коргардониро, лекин интихоб намекардам рӯзноманигорию ҳунармандиро. аз шумо бисёр соя даст мегиранд? бисёр. ва аз соядаст гирифтан зиёдтар ман мекунану акс мегиранд. ҳозир барои соядаст акс шудаги астку, яъне ки ҳамун зиёд кас ҳамун дар сомонаҳои социални сети, яъне да иҷтимоӣ, бале кӯшиш мекунанд ки аксҳоро гузоранд. ва боз ҳам такрор мешавад ки фарқ надорад ки ту дар куҷо ҳастӣ, бо кӣ ҳастӣ, дар чӣ ҳолат ҳастӣ, мухлис меояду ҳамин як ният дорад, аз он сабабе ки дӯст медорад, мехоҳад ки ҳамун соядастро гирад ё ин ки акс гирад. ва ту бояд омода бошӣ. апай тахмина як селфи кунем. апай тахмина хандед кардем. аҷоибишам ки баъде ки ҳамун акса мегиранд ку майли саломат бошед апаҷон, мо мухлиси шумоем, саломат бошед. ва ҳамин чиз як хандаеро дар рӯят пайдо мекунад. шукр. саломат бошед, ташаккур, беҳтарин. тамошобинони азиз, инҳо буданд саволҳое ки ба меҳмони барнома тахминабоно пешниҳод шуд ва ман фикр мекунам ки чанд соле буд ки бори аввал шояд шумо шунидед, посух гардонидед. дар умум бардошти шумо аз ин барнома чӣ аст ва аз барномаҳое ки қаблан шуморо даъват карданд чӣ тафовут дошт ва тавсияи шумо ба хонандагоне ки ин лаҳза мо шуморо тариқи шабакаи Баҳористон тамошо намуда истоданд? ташаккур наврӯзҷон. ман дар ин гуна барнома иштирок накарда будам ки бо мактаббачагон дар як давр шишта суҳбат кунем. инқадар суҳбати хуб, самимӣ ва айнан фарқ мекунад барномаи шумо аз дигар барномаҳои телевизионҳо. пеш ин хел барнома ман иштирок накарда будам. орзуи ман барои мактаббачагон ҳамин аст ки ман бисёр мехоҳам ки ҳар яки шумо муваффақ гардад дар зиндагӣ ва як чиро донед,
که هر یک و یک شما در آن همینجا نشستگی ها حق دارد برای موفق شدن در جامعه. و باز یک چیز دیگر بعد این که موفقیت شما از شما وابستگی دارد. شما باید کوشش کنید. من نمی شدم امروز اینجا نمی شدم اگر مهنت نمی کردم، حرکت نمی کردم در بالای کسب خود، در بالای خود. برای همین قدر موفقیت دوست می دارد مهنت را. هر یکی شما حق دارید برای موفق بودن در جامعه. فراموش نکنید که شما در جامعه لازم هستید. هیچ وقت نگویید که من لازم نیستم. هر یکی شما لازم هستید. باقی صحت باشید، سلامت باشید. سلامت باشید. тамошобинони азиз, ҳарчанд ки суҳбати мо бисёр ҷолиб аст, аммо фурсат даст намедиҳад, зеро дигар барномаҳои ҷолиби шабакаи Баҳористон ки таҳия шуданд барои шумо пешниҳод мешавад ва дар ҳамин ҷо мо расидем ба нуқтаи ниҳоии барнома ва агар дар охир ягон сухани нагуфтании дигар бошад маҳрамат мешунавем. дар охир мехоҳам ки наврӯзҷон барои ту шахсан орзу бикунам муваффақиятро, сиҳату саломатиро ва зиндагии ободу хушу хушбахтро. Ташаккур барои даъвататон ва ба телевизиони Баҳористон тамошобинони зиёдро. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. анҷоми барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон оғози дигар барномаҳои идонаи шабакаи Баҳористон аст. То барномаи навбатӣ, хайр тамошобинони азиз.